ассалому алайкум дӯстони азиз, айни ҳол дар шаҳри Кӯлоб қарор дорем. Хонаи фурӯшии имрӯзаи мо дар ҳамин дом қарор дорад. Пушти дом стадиони Калони Равшан мебошад. ин тараф роҳ ба сӯи вокзали Кӯлоб, ин тараф роҳ ба сӯи бозори Сомонӣ, Тангенои 3. инҷа боз дом хестестай. Хонаи мо дар ҳамин доми зард қарор дорад. Пушти дом дӯстони азиз стадиони Равшан, наздики мактаб, масҷид, беморхона ва дигарҳо наздик ҳастанд. Дӯстони азиз, навора бо диққат тамошо мекунем, ба лайку поддержка мекунем. Тангени 7 омад. Меравем тарафи хонаи имрӯза дӯстони азиз. Хоб дӯстони азиз, хонаи мо дар дуюм дом, дар дуюм мошина, пушти дом стадиони Калон, стадиони Равшан. Хоб хона дар дуюм этаж, доми Бексабур мебошад. ин тараф роҳ ба сӯи Тангенои 3. хоб тарафи дасти чап мешавад, роҳ ба сӯи вокзали Кӯлоб. ин тараф хулас ҳамин хеле ҷо. дӯстони азиз, хонаи мо дар ҳамин дом қарор дорад. навора ба лайку поддержка мекунем, фикру ақидара дар комментария менависем, нархи хонара дар охири видео эълон мекунем. хулас фақат дастгирӣ кунен. хонаҳотона метавонем омада видео навор кунем дар ютуб, тикток, инстаграм реклама карда фурӯшта бигзорем. мерем тарафи дохили хона. дӯстони азиз, хоб дӯстон, дохил ба хона мешем. хонаи мо дар дуюм ошёна. навора тамошо мекунем. хоб дӯстони азиз, дохил ба хона мешем. ана ҳамин хонаи мо духонага ремонти фасони замонавӣ кардагӣ, ойнаи аз якум хона сар мекунем. хона бо тамоми санъаташ дӯстони азиз. фасон шукардагӣ. мақсад нафаре дар коре ки бихарада зиндагӣ кунад. нархи арзон, нархи дастрас, талаки фасон. тамошо мекунем. пушти хона, пушти дом стадиони Калони футбол. хоб хонаи дуюм. инҷа хонаи дуюм. мебел, шифонер, холодильник, печка, ҷои об. аз инҷам метавонем дома хабар бигирем. дӯстони азиз, хел дарои фасони замонавӣ. хоб ва дӯстони азиз, айни ҳол светошона киштагӣ будастам, аз сабабе ки ремонт рафтастай, ба ҳамон хотир свето киштагиам. дӯстони азиз, баня, душ дар инҷа. хоб 37 квадрат метр. дӯстони азиз, нархи хона 300,000 сомонӣ меган. бо арзонаш мекунанд. хона бо тамоми чизу чорааш савдо карда мешавад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибхона дар рӯи экрани шумо. дар ин тараф рақамҳои мо барои реклама кардан, муроҷиат ба реклама, чизе боша роҳӣ мекунем,
یا که خودمون آماده نوار میکنیم برای همون نفرای خانخر پیشنهاد میکنیم. دوستان عزیز نوار با لایک و پدیرش کنین، زنده و سربلند باشین. فکراتون در کامنتر نویسنده مونین تا نواری بعد نه باقی در امان خدا. دوستان عزیز.